ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб, мардуми дур аз ватан. имрӯз 8 декабри соли 2025 навори автомобилҳо кардем баъри шумо. дӯстон, дар навори имрӯза шахсиятҳое ки мехоҳанд бо мошинҳои калонтар, яъне мусофир баранд, мақсади гап ки бардоро старексам ҳастай. навора метавонед ки аз аввал то охир тамошо кунед дӯстон. ва барои реклама кардан ҳатман муроҷиат кунед шеҳрбачаҳо. Авто ТВ дар хизмати шумо аст. ҳамин асоси гапи ма дили шуморо гарм кардан аст, бардоро дили шуморо ёфтан, ки дар навори ҳаррӯзаи мо бадроёне тамошо кунед. хуб, қисса кӯтоҳ дӯстон, мақсад олӣ. Тамошо кунед навори имрӯзара. лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед. ба якум эълон мегзарем дӯстони азиз. эълони якум хундай старекс. бинед, бардорои дар вақш буда мехоҳем ки шумо мусофир барен, яъне ки такси бизанед. агар ин ҳолатира бинед ки ана метавонед ки якада занг занед. бардорҷоно 99 сол аст, 20,000 сомонӣ нарх гуфта истоданд. сӯишвориш саларкай дизел қатъи мерава, яъне бензинам нест, газам нест. ана утилизатсия дора, ҳуҷҷати солонаш неки бучитеге. ҳолати хуби техникӣ дамега қарор дорад, лекин бине бардоро ки хирошидагиам дора. ин чизора ба назар бигирен. старекс харидаги одам, такси задаги одам, фоидаша дидаги одам бардоро ин чиза худаш мефаҳма. тин болои тин ҷамъ мекунава, ана зиндагии худша пеш мебарад. хулоси гап бардоро чӣ гуфтанем? як бор бирен дар вахш, ай наздик бирен, як исӯсу кӯҳай кунен, ҳолат соз боша, ба 20,000 сомонӣ арзанда боша, харидорӣ кунем. дуюм эълон мегзарем. бардоро камтарак мазам гурехта субаси гап гирифт шидам. метавонед ки телефона камтар дуртарак бихапен ки шута бигиред, ман нагзара шумода. Mercedes Benz C-Class дар ноҳияи Данғара аст. 2008 сол, 85,000 сомонӣ нарх. мотор 35, амияк заводид мекунӣ 350 сомонот мепаравардаҷон. бензини холияй, мақсад касе ки ин автомобилда зуруш мерасидагӣ одамо, бизнесмено, ака метавонед ки бисёртар харидорӣ карда битонед. танҳо бензин коробка бошад автомат. рақамҳои 909 22 охираш дутои дигар 59. ҳам ватсап ва ҳам дасти ака. суроша метавонед ки шеҳрбачаҳо занг занед. ҳуҷҷаташ тамом шидагиай, ҳуҷҷаташ. ин чиза ба назар мегирем. утилизатсия аммо мега дорад. хулоси гап дӯстон, ин нархе ки гузошта шудааст, боз муомила карда мешавад. ба эълони сеюм мегзарем дӯстон. навори зинда Toyota Hilux. Toyota чи? Hilux гуфтанем. Toyota Hilux. дар шаҳри Душанбе аст дӯстон. дар шаҳри Душанбе чунин ҷо аст, деҳоти 12 гуфтанем. дар ҳамун тараф аст. 2015 сол аст дӯстон. ранги мошини ҳолат алендар. 2015 сол, нарх бошад паталок 250,000 сомонӣ. неки ичса и автомобила ҳайкадаги одамо мефаҳма. хулоси гап дӯстон, сӯишвориш дизел, мотор 2.5, коробка бошад механика. рақамҳои 908 58 78 88, ватсап ва 918 51 01 56. райда телефони дастӣ аст дӯстон. хуб, 5-тага раздатка, блокировка коробка дора. хулас моторш 2.5. мошин расход дигар надорад. тамоми нуқтааш бардоро метавонед ки аз назар бигзаронед. шумо рафта аз наздик боз бибинед. алиш бо хона. хонае ки коробка бошад ҳам мешавад бида. ҳуҷҷатош то 7 моҳи дигар, яъне ки то соли 2026 усудтаракон ҳастад. утилизатсия дорад дӯстон. боқи видеора хоҳиш мондам даруни мошина баъзур тамошо кунед ки овози ма беҳад гирифт.
акамон тамоми ҷои мошина нишон дод ки бовар ки агар тонастгиёша нишон дод мошина. хуб, эълони чорум мегзарем мардро. BMW M3 E36 бардоро ки нахаи качок ҳастен ку шербачо хеле зал мерен исуса инаи мошинча зеби шимоа бардоро. BMW барои одаме ки хеле серьёзни ай, аммо одам назеб мета. хуб, дар душанбе аст, бензини холӣ, мотор 1.8 хеле камтарак фарқис аст, 0 назар ба дигар автомобилҳо. ӯ ғайр аз худаш калонтар нест. мақсад средния бардоро 37000 сомонӣ нарх. бензини холӣ, механикаи коробкаш. бениҳоят автомобил зебо аст дӯстон. хеле нам гарани маъқулаи BMW. рақамони 987 77 12 32 занг бизанед. утилизатсия дорад, ҳуҷҷатҳо ҳастанд. суҳбати хуб мекунем мега бо акам. панҷумин эълон мегзарем дӯстон. BMW 5 Series E39 солш 1998 айни ҳол дар душанбе 41000 сомонӣ нарх, танҳо бензин. мотор бошад 2.4, коробка бошад механика. дар шаби ранги тиграй. бинед шербачо чиш боша. коробка механика. рақамҳои 009 90 0600 дӯстон. ватсап яка ва ҳамдастӣ хоҳишмандам занг зада боз пурсон шавед дӯстон. дар ҳолати хуб қарор дорад. ин нархе ки 41000 гузошта шудааст, бо ҳамин чашмони сиёҳаш боз муомила мекунем якамон. шашум эълон мегзанем дӯстон. айгири пароси гап шаша на дидисам. BMW 3 Series E36 98 сол дар душанбе. раи чиқро пасира мошин дагӣ нестай. пои мошин бениҳоят созай. 1 грамм неқ надора автомобил. ҳолати бениҳоят хубда қарор дорада. дар шаҳри душанбе аст айни ҳол. 45000 сомонӣ нарх. 45000 сомониро мети бародар. автомобила ҷошта мегира баномуд оформида ки мета. мотор бошад 1.8, коробка механика. танҳо бензин мехӯрад, бензин. механика коробка. рақамои 988 44 93 63 дӯстон. хоҳишмандам занг занед зуртум раст агар. вақти зиёд шуморо гирифтан шар нест. эълони ҳафтум мегзарем. любителои Mercedes Benz C-Class V202 98 сол аст. иам дар душанбе 38000 нарх. BMW ва Mercedes бисёртар бардорои азиз. шумо гуфтен ака илоҷ бошад зиёдтар, мақсад ба навор гир. ҳам барои шумо. газ бензин 1.8 мотор, коробка механика, рақамои 988 92 99 92. ҳам ватсап ва ҳам дасти ака. мотор 100, коробка 100, ходовой 100, газ евро 4. бензини газ, балну 80%, ҳуҷҷат плюс утилизатсия ҳамаш 100%. ягон камонӣ надора, муомилаи хуб дорад. 38000. бачаҳами ҳолатша бинед, солша нигоҳ накунед. эълони ҳаштум мегзарем. любителои Mercedes Benz C-Class V202. иам ҳаму маркаи мақсад ҳаму кор кардааст. ин асош 10000 май. ами телефон вақте ки якташ кӯнатар бошад, соли дигар ки баромад, каме кузоваш хеле қаду қомати автомобил дигаргун мешавад. ира нархаш 37000 сомон бардоро. 37000. бензини газ мотор бошад д. я заводим неки 200 сомон бепарава, хай бардор неки инемарка мекни. беҳад мошини хуб. механика рақамои 203 10 10 61 занг мизанед ёки рафта аз наздик бинед. бениҳоят автомобилои зебо. ба охири барнома расидем дӯстон. каме маззам набуд, аз ҳамаи сабаб видеоро каротӣ кардем.
ҳатман барои реклама дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам метавонед ки муроҷиат кунед. Дар ҳақам дуогӯ гӯшанд ки тестаракс бошама бо садои баланд, бо садои хубтар, яъне боз ба шумо хона ва мошина исӯсуора бисёртар пешниҳод кунем бардоро. 2-3 рӯз пас видео мекунам ки шумо ҳам аз ман дилгир нашед. Паноҳтон ба худо шер бачо.